тамошабинон мехоҳем намха қолинои фасони арзон харидорӣ кунен бо медонен агар хоҳем бо корти алиф шумода то 6 моҳа бефоиз қарз метиҳанд бефоиза ин шанси беҳтарина марамат инами олами қолинҳои Машҳад биёен саршавии бозори Корвон тамоми намуди қолинора доранд қолини туркӣ эронӣ қолини тоҷикистон қолини Тошкент хулас тамоми намуди қолино ҳаста бо вақте аз иҷа харид мекунен ку қолин мехарен шумо дар дарошкача падарка мекунанд хулоса ира бинен чӣ фасонака шахсан ма аз замино гирифтагимон пазурай сифаташ марамат каседа дар корай биёен рӯ ба рӯи парковка саршавии бозори Корвон олами қолинҳои Машҳад рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бовар кунен аксияи беҳтарина бо корти алиф то 6 моҳа бефоиз қолина мегирен туйтона мегзаронен мисол холои туйдор баъдан оҳиста оҳиста в тӯли 6 моҳ пулша метиҳен акция рафтестай духтаро бисёриё акция қолина интизор буда нигоҳ кунен қолинои фасони қайроқум акция шидагиай 4 ба 2 2.5 ба 4 ай ира нигоҳ кунен чӣ хушрӯчай медонен чанд сомон шидагиай 1400 сомон калониша бинен хушрӯгиша бинен охи духтарако паташа ҷойботай марҳамат касседа дар корай ҳатман қолинҳои Машҳад биёен анами қолинҳоро харидорӣ кунен бозори Корвон саршавии бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка даян аз раи тараф хулоса рақамашон ҳаст қолинои Машҳад навистагиай даставка ҳам доран хоҳе нависен даставкатон мекунанд гилша бинен ху чӣ фасонакае бо ира мехари куна хали дарошкача якта туфа метиҳана ира бинени қахшру и цвети дигарша ина агар хоҳен марамат тёмниша гирен хоҳен светлиша гирен хулоса қолинои қайроқумай шушта истифода мебарен ҳичи намешава 2.5 ба 4 ай размершам размери беҳтаринай нарх ку ҳами 1400 сомон рақамо ҳаст бинависен бо катихичон ҳам суҳбат шавен духтаро бовар кунен тамошобинои хеле нархи ягон ҷода неста инами қолин медонен чанд сума қолинай туркии оригинал 2500 сума қолинай акция рафтестай 1600 сомон кардагиан 2.5 ба 4 ай ина касе ки гирифтагиай медона ё медонен чӣ барзон шидагиай духтаро размер мондагӣ нестай баъзе размерош мондагиай барои ҳавай ина ози арзон квадратша ҳисоб кардестиян инами 2.5 ба 4-уш 1600 сомон ғалти дестай ки 2.5 мефурӯхтанд турецкиёи фасоно ина шушта истифода мебарен ина холои туйдор бигирен бо медонен хубишта чиай ин нуқтаи савдо даку то 6 моҳа бо шумо да қарз метиҳанд тариқи корти алиф корти салома 6 моҳ бефоиз шумо биёин ина туйтонам бигзаронен ба пулша метиҳен мақсад хулоса саршавии бозори Корвон даян рӯ ба рӯи парковка қолинҳои Машҳад ҳами саршавида фромаден пеш парковкада ай пешход мегзарен қолинои Машҳад мешава хулоса духтарако даставкаям доран арзон дига цветошам ҳастай духтаро ана нарху мана нарх бовар кунен духтарако бурд мекунен аксияи қолино рафтестай медонен чӣ ба аксия кардагиан чӣ ба распродажа кардагиан размер мондагӣ нест инами моделои яктаи детаи мондагиай 3,5 сомон кам набуд инами қолин турецки оригиналай ҳозир бошад 2000 сомон кардагиан размери 2.5 ба 4 мана марҳамат арӯсакои барои шумояй беҳадам сифаташ хушрӯвай ҳич намешава чанд сол истифода мебарем бовар кунен ҳамха зурай ки ина нигоҳ кунен пуштша биненда худаш маълумай чӣ хеле қолинай шумо аз наздик биён як буракак биненда пача хича гулша ҳама тарафай ина 3,5 кам набуд 2000 сомон шидагиай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка тамошобино рӯ ба рӯи нами парковка биёен қолинҳои Машҳад бо хубиш медонен дар чиай ира мехарен я дарошкача падарка мегирен бо медонен чӣ то 6 моҳаш мода ҳамира корти салом кати корти алиф кати бе процент қарз метиҳанд ина диден дига бо чӣ мехоҳен духтаро бовар кунен арзон ҳам арзон аксияраку ягон ҷода кредит кати наметиҳанд тамошобино лекин распродажара аксияра дар қолинҳои Машҳад шумода бо бефоиз то 6 моҳа кредит метиҳанд анаи қолин боша духтарако туркӣ ина марҳамат гилша биненда аз наздик боша ки шумо бинен духтаро ира бинен чӣ хушрӯчае нархаш медонен 2000 чанд буд 2800 буд ози чанд сум шид
2200 сомон шуда, 2800 сомона қолин, 2200 сомон шудагиай аз сабабе ки размер мондаги нестай. Марама духтарако метавонен хитон биён аз наздик бинен, баъд харидорӣ кунен. Бовар кунен ҳам хушрӯа, сифатчам, худчам нарх боша беҳтарин шудагиай 2200 сомон. Ана баъд ана ин моделиш ҳастай. Ин моделиш чанд сомай? Иам Туркияя. Ишам ҳами 2200 размерашон чӣ хеле ёра? ҳамаи размеро ҳаста не ҳамин нархи 2200 чанда? 2.5 ба 3.5 мош духтарако 2200 сомон шудагиай. Анаи дастангитон чи? Ва ира чанд карден? вай ман худам 2700 харида будам духтаро ҳамира. Ина бинен духтаро чихе аксияи зур кардиян. Нарх ҳамаги қолинои туркиян, нарх ҳамаги 2200 сомоне. Ина успет кунен биёен гила бинен. Хам гилаш фасонакай успет кунен биёен бинен харидорӣ кунен. И чанд сом? 1100 ва 2.5 ба 4100 сом. Туркия 2.5 ба 4100 сомон дар қолинҳои Машҳад. Саршавии бозори Корвонро барои парковка тамошобино биёен. Иҷа бо медонен чӣ? ин қолино размер мондаги нест, аксия кардагиам барои мо арзонай. Бо медонен чӣ? То 6 моҳа корти алиф катику бе фоиз, бе процент шумо да қарз метиҳанд. Ина марамат холаҳои тӯйдор омада ҷои шумо омада тӯётона мегзаронен ба ҳазур ё ки хонадроён дошта бошен, хонаи нав харида бошен, биёен хонаҳотон да ҳамаш да қолин бигирен аз аксия. Баъд тӯли 6 моҳ бе фоиз нами оста қарзотона метиҳен. Марамат нархи беҳтарин. Қай хушрӯвай цветаш. И чанд сумаяй? 2200 сомоне марамат духтаро 2200 сомон. хушрӯги шадиден гили навай. Марамат касе дар корай бинависен доставкатон мекунан ё ки биёен. Хеле нарх дига ягон ҷода нестай. Анами дарошкачора мепрсидем ку духтарако нигоҳ кунед қолинчои фасонак аксия шудаи 20 сомон. Марамад ина касе дар корай се расветкаи хушрӯ дора 20 сомон. Вақте шумо духтаро ина 20 сомон. Агар шумо омада аз иҷа қолин харен ку аз и туҳфатон мешава. Марамат агар ки хича харидани бошен 20 сомон биёен қолинои Машҳад. Ана баъд ина намудош ҳаст. Иёш чанд пул аст? Инош 50 сомон. Ино Туркия на? Туркияи тоза ина 50 сомони хоҳен аз Туркияш бигирен. Агар дарошкатон дар кор бошад духтаро нигоҳ кунен ҳам дарошкаҳои фасон бисёр доранд. Тамоми размеро ҳастай иҷада. Бори Туркиш ҳам ҳастай, бори Тошкент ҳам ҳастай, бори Тоҷикистон ҳам ҳастай, ана баъд бори Эрон ҳам ҳастай. Хулоса мана марамат дарошкаҳошон квадратни метраш арзонаш аз 60 сомон сар мешада. Ина аз 60 сомон сар мешава. Ина 130 сомон, 60 сомон, 100 сомон, 200 сомон ҳам хеле ая. Марамад ина биёен қолинои Машҳад. Бо тамошо бино. Касе агар аз ин нуқтаи савдо ку хоҳа қарз гира корти алиф кати то 6 моҳа шумо да бефоҳиз мисол қарз метиҳанд. Мисол ҳамин 600 сума қолинча гирен, ҳамин 100 суми метиҳен, бефоҳиз 100 сомонӣ метиҳен, тамом расчёт мешава. И чия? Аксияш дага 500 сомон. Ва и чанд ба чанд калона? 3 ба 3.5 500 сомон аксия шуда. Ина 500 сомони қолини калони хушрӯ. Марҳамат тамошобино хоҳен қарз бигирен. хоҳен ина биёен наличи бихарен бо нархи дастрас аз қолинҳои Машҳад. Саршавии бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка аз раи тараф пешоход кати мегзарен аз раи тараф даян. аз ҳама қолини фасони зури хушрӯви Эрон 1500 шонагая. Инами 1500 шонагая тамошобино гила бинен хо чихо гили фасонакай бовар кунен аҷоиботай гилаш. Ина марамат каседа дар корай квадрати ҳам хеле қолин ку 550 сомонай, лекин дар қолинҳои Машҳад аксия рафтестай чанд сом? 450 сомон боира мехарен ку шумо да як қолини дига падарка метиҳана. Марамат ҳам падарка дора, ҳам ина нархи арзон 450 сомон 1500 гаш. Ина падаркашай ва нигоҳ кунен. Ина марамат барои хонаҳои спальнитон, барои мисол калидортон иним хеле бо падарка метиҳандона вақте ки шумо аз қолинои Эрон оригиналош харидорӣ мекунен. Тамошобинони азиз нигоҳ кунен 1500 шонага. Ана ба иш чи? Ана баъд ами қолинои Эрон ай чанд сума сар мешава квадраташ?
квадратш аз 320 сомон сар мешудаи тамошобино, лекин инами аз ҳама хушрӯви фасонаш 1500 шонаи хулоса аз 450 сома иҷада 450 сомонай аксияда. Ана баъд бо аксия доран ҳозир медонен чӣ аксия доран духтаракои хушрӯ. Ира ҳам мехарен, ҳам қолин мегирен, ҳам то 6 моҳаш мода корти алифкати бе пул бе процент мақсад қарз метиҳанд. Диден бе фоиз метонен ки то 6 моҳа аз анами қолино харидорӣ кунен, ина пулша метиҳен мегирен бе ҳад хушрӯ. то 6 моҳа оҳиста пулша месупорен бе фоиз. Марамат қолинои Машҳад дар бозори Корвонай. Суроғашона мефаҳмонам, ина марамат биёен. Иҷада тамоми намуди қолино ҳастай. Ана ирански бисёр мепурсанд эрониёи оригинал, эрониёш ҳам ҳаста. Ина биёен бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка даян қолинои Машҳад. Ма рақамашона мемонам. Нигоҳ кунед гилошон бо дигар намудакошам ҳастай. Қолини Эрон, қолини Тошкент, қолини Душанбе ё ин ки турки дар кортон боша, ҳатман инами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунед. Нигоҳ кунед дарошкаям тамоми размерош ҳаста. Мана дарошкаотон ай чанд сум сар меша? 60 сом фақат. На беҳад хушрӯ арзон. дӯстони азиз, нигоҳ кунед саршавии бозори Корвон даем. Нигоҳ кунед саршавии бозори Корвон рӯ ба рӯи парковка. диден аз раҳ мегзарем қолинҳои Машҳад, олами қолинҳои Машҳад. ина даромадгоҳшон аз ин тарафай. диден тамошобино ҳама қолинои хушрӯ доранд. акция рафтестайку то 6 моҳа корти алифкати бе фоиз шумода қарз метиҳанд. ҳама фасонакай нигоҳ кунед охи туркиям ҳастай. якум қолин фурӯш мешавад аз ин тараф. ҳам пешход мегзарен ку тамошобино қолинҳои Машҳад якум қолин фурӯшай. ина плакатшон, ина иҷаи даромадгоҳшон тамошобино. нигоҳ кунед чӣ хушрӯай борошон. умумӣ кардамаш мода нишон тим аз дарошка сар карда тамошобино ба тамоми намуди қолинора бо нархи дастрас харидорӣ мекунанд. ҳам қарз метиҳанд то 6 моҳа бе фоиз, ҳам бо тӯҳфа дора. мана марамат харид мекунед, соҳиби тӯҳфа мегарден.